рӯзатон ба хайр ва пур аз шодӣ бошад дӯстони меҳрубон. Сархати рӯйдодҳост 14 апрел манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Дар чанд дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз бозпурсии Собир Валиев, собиқ фаъоли гурӯҳҳои мухолифин мегӯем. Гузоришгари Созмони милал озодиҳои диниро дар Тоҷикистон месанҷад. Ворид шудани ҳосили барвақтии пиёз ба бозорҳо. муҳоҷири тоҷик маошашро талаб карду аз пояш тир хӯрд ва дар гузашти тифли 2 солае ки аз 4 ошёна ба замин афтода буд. гузоришгари махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба озодии дин ва эътиқод Нозила Қонеъ дар душанбе бо раҳбари маркази тадқиқоти стратегии назди президенти Тоҷикистон Хайриддин Усмонзода мулоқот кардааст. Хабаргузории давлатии Ховар менависад, ҷонибҳо доир ба дурнамои ҳамкории муштарак вобаста ба масъалаҳои озодии дин ва эътиқод дар минтақаву ҷаҳон ибрози назар намуданд. Тафсилоти бештари ин суҳбат оварда нашудааст. сафари Нозила Қонеъ ба Душанбе аз 11 апрел шурӯъ шуда то 21 апрел давом мекунад. ӯ дар ин сафар арзёбии вазъи риояи ҳуқуқи гурӯҳҳои ақалиятҳои диниву мазҳабӣ, баробарии зану мард ва ҳуқуқи кӯдаконро месанҷад ва оиди хулосаҳояш моҳи марти соли 2024 дар Шӯрои ҳуқуқи инсон дар Женева гузориш хоҳад дод. созмонҳои ҳумии ҳуқуқ ва кишварҳои ғарбӣ солҳост Тоҷикистонро барои нақзи озодиҳои динии шаҳрвандон танқид мекунанд. аз ҷумла дар гузориши солонаи Амрико аз соли 2016 ба ин тараф Тоҷикистон чун як кишвари поймолкунандаи ҷиддии ин озодиҳо сабт мешавад. мақомоти Тоҷикистон ҳамвора гуфтанд, ки он чи муаллифони гузориши солонаи Амрико менависанд, воқеиятро инъикос намекунад. Тоҷикистон кишварест, ки аксари аҳолияш мусулмонанд. дар ин ҷо шахсони то 18 сола ҳаққи ба масҷид рафтанро надоранд ва дар солҳои ахир рӯҳониёни маъруф аз минбари масоҷид дур карда шуданд. пайвандони Собир Валиев боз шудани парванда нисбати ӯро рад мекунанд, аммо мегӯянд воқеан ҳам мавриди бозпурсӣ қарор дода шудааст. Собир Валиев узви пешини гурӯҳи 24 баъди авф ба Тоҷикистон баргашта буд. Асадулло Валиев, падари Собир Валиев, рӯзи 14 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ хабарҳои боздошт ва дар нисбати ӯ оғоз кардани парвандаи ҷиноиро рад кард, вале тасдиқ намуд, ки писарашро мақомоти тафтишотӣ дар аввали моҳи марти имсол ба пурсиш бурданд. ӯро аз ҷумла дар доираи моддаи 307 қонуни ҷиноӣ суол дода, сипас вобаста ба чанд масъалаи иқтисодӣ пурсидаанду раҳо кардаанд, мегӯяд падари Собир Валиев. бинандагони азиз, дар ин мавзӯъ дар барномаи Ахбори озодӣ суҳбати муфассал хоҳем дошт. дӯстони кӯли Амрико Мерик Гарланд рӯзи панҷшанбе хабар дод, ки ходими 21-солаи нирӯҳои ҳавонавардии Гвардияи Миллии Амрико дар аёлати Массачусетс Ҷек Тейшераро дар робита бо ифшо намудани санадҳои мудофиа ва иктишофӣ ба ҳабс гирифт. Додистон гуфт, номбурда бо ифшои ғайриқонунии санадҳои махфӣ айбдор хоҳад шуд. 13 апрел навори боздошти Тейшера аз тарафи афроди низомӣ нашр шуд. ба гуфти додистони Амрико, Тейшера муқовимат нишон надод. нирӯҳои ҳавоии Гвардияи Миллии Амрико бидуни эълони номи боздоштшуда тасдиқ карданд, ки айбдоршаванда дар аёлати Массачусетс ифои вазифа карда дар ифшо намудани маълумоти махфӣ нақш доштааст. суолҳои зиёд матраҳ шудааст, ки чӣ гуна як корманди нисбатан ҷавон, ки дар мансаби сатҳи поёнӣ хидмат мекунад, ба маълумоти махфӣ дар бораи имконоти низомии муттафиқон ва рақибони Амрико дастрасӣ пайдо кардааст. бармегардем ба Тоҷикистон. ҳукумати вилояти Хатлон хабар дод, ки онҳо аввалин ҳосили пиёзи барвақтӣ, ки 400 тоннаро ташкил медиҳад, ба бозор бароварданд. ба гуфтаи мақомот, деҳқонони ноҳияи Ҷайҳун, яъне Қумсангири собиқ, 10 рӯз ба ин тараф ба ҷамъоварии пиёз машғул мебошанд. кишоварзони ноҳия дар майдони 3400 гектар пиёзи барвақтии нави тунис кишт карда, то имрӯз беш аз 20 гектари онро ҷамъоварӣ намуданд. то охирҳои моҳи март 1 кило пиёз то 12 сомонӣ нарх дошт. мақомот ҳам сабаби боло рафтани қиматро дар камчини пиёз рабт дода буданд. дар хабарномаи вилояти Хатлон омадааст, ки баъди чидани пиёзи саривақтӣ нархи он дар бозорҳои вилоят поин омада аз 3 то 3,5 сомониро ташкил медиҳад. кӯдаки 2 солаи зодагони Тоҷикистон, ки аз ошёнаи 4 дар шаҳри Тоснои вилояти Ленингради Русия ба замин афтода буд, ҷон бохтааст. ин тифл 3 рӯз ба ин тараф дар ҳолати хеле вазнӣ дар бемористон қарор дошт. сафароти Тоҷикистон мегӯяд, бо вуҷуди талошҳо табибон ҳаёти ӯро наҷот дода натавонистанд. консулгарии генералӣ дар Санкт-Петербург барои расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба наздикону пайвандони кӯдаки фавтида ҷиҳати интиқоли ҷасадаш ба ватан изҳори омодагӣ кардааст. гуфта мешавад,
марги кӯдак аз беэҳтиётии волидайн ба амал омадааст, чун тирезаи хонаро кушода монданд. Падари тифл 10 моҳи пеш барои кор ба Русия рафтаву сипас аҳли хонавода, ҳамсар ва 3 фарзандашро ба назди худ даъват намудааст. баъди сар задани ин фоҷиа модари хонадон барои надоштани ҳуҷҷати будубош ба шӯъбаи пулис бурда шуд. ҳоло ӯ озод гардида ба Тоҷикистон бармегардад. Як муҷири тоҷик дар пайи тирпаронӣ дар шаҳри Ширбинка аз пояш тир хӯрдааст. ҳодиса рӯзи 12 апрел дар як сохтмони Москави нав ба амал омадааст. расонаҳои русӣ аз нафари маҷрӯҳшуда Алишер Холфи 23 сола ном мебаранд, ки ба ҳайси сохтмон чӣ кор мекардааст. нафаре ки ба сӯи ӯ аз силоҳи травматикӣ тир кушод, ҳамроҳ бо 3 каси дигар бо мошин аз маҳалли ҳодиса фирор мекунад. ин мошин ба номи зодаи ҷумҳурии Ингушистони Русия сабт шудааст. гуфта мешавад муноқиша байни гурӯҳи коргарон бо бригадирашон бар сари пардохт нашудани музди меҳнаташон будааст, ки ба тирпаронӣ аз ҷониби бригадир печидааст. акнун фурсатест барои эълони нархи пулҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон, ки аз сӯи Бонки Миллӣ таъин мешавад. имрӯз 14 апрел дар қурби рубли русӣ андаке болоравӣ мушоҳида мешавад. 1000 рубл 133 сомониву 50 дирам аст, 1 доллар бошад 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро 12 сомониву 5 дирамро ташкил медиҳад. дӯстони меҳрубон, нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро поён мебарем ва бо хабару гузоришҳои бештар аз ин шуморо дар барномаи ахбори озодӣ мунтазир мемонем. бо радиои озодӣ бошед.